Ҳоҷӣ медонанд ҳама гап дар гап меёванд типа ҳамашон доим дар зикри худоянд рӯзона даҷма намоз бега каляна русто метанд виден кишидем ки ирӯз ба суми ҳаром гаррени шидем ки мега ки мурам наметонем соҳиби қасри ҳаром то шавем мард будан осон нест мард будан насиби ҳама нест сад зур боши сад бой боши беғарзи аллоҳ дига зуруш нест ман меқапам кайф вақте модари пирси ҳад саломатай ман меқапам кайф вақте камбағал пирамар серай ва механдад ресторан дискотека биллиард савка хонаи деюмтон пага грезонен ҳама цағира бо мехе за бари ватанмон ин реп мекунад варам калимаи ман мекунад гарранг мо кучаем брат мо қуваем брат ту боши магнат мо ҳастем ахмақ мора сум наметона иваз кина гапи мардум мора кушта наметона нар аз ғазаби кучаи торик мона намерасем асабои хароб кона